Ҳучуш мекунем. Ҳуш кардӣ, наметавонам хестам. Бақапам шумо, биё. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ана. Ана. Оли бо медонӣ зуриш чиай? Нигоҳ ки падарҷон. Ана нигоҳ. Нигоҳ. Ана. Ана дидӣ любой намуд мемонӣ? Пеши шеф чӣ ном дошт? Акай Абдулло. Ин ҳамои бачаи ма будай бо ку. Ядо, илоёми. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Я бура. Э молодец. Дардом меояд ягон ҷош нест? Ана, ку? Рост шида наметавонам. Не, хеле шишнада. Метавонӣ қапида. Ку, биқап иҷара. Иҷара биқап. Ана. Ина. Ана. И созай, майдаи хеле чи нест. Рӯзи мавлуди падари азизай. Ина 63 сола шид ки Раҳим Продакшн. Ана дӯстони азиз, и аз ҷониби як бародар барои раҳмати падараш овардагӣ буд, бандагӣ кардагӣ буд дар худи Москва. Лекин имрӯз насиби яъне падари бародар шид, боз мебаремаш иншоаллоҳ ки Ассалому алайкум. Соли падарҷон, тенҷи, хубӣ, саломатиё хуб? Чӣ хелай? Зурай? Ина пачкаша, пачкаша ай Москва барои худат овардем. Орби, орби, гӯш кун. Пеш бикаш. Ана хеле то тамом. Ана ешон кун. Ана, бикаш стелаш кун. Ши, тамом. Ана ёш рост мекунем харуша. Акам худаш мефаҳмад. Инҷа ина ҷои пумонӣ тай. Ана биёр, ёшумара. Ҳамеша ки на. Ауш ай таҳша ина иш бо ай болоша. Хуб. Ана иш ай болоша ина. А и ай ҷай. О, барои сар монданша. Сар боша. О. Там Аробара не, кишод кунед таҳша бабин. Так, таш тамом. Ана, э ҳа, дидӣ. Ана ки биё. Як кор мекунем, падара я мехезонем. Дар ҳамин бушинонем, ҳа? Ҳучуш мекунем. Ҳуш кардӣ, наметавонам хестам. Бақапам шумо, ҳа? Биё. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Ана. Ана. Оли бо медонӣ зуриш чиай? Нигоҳ ки падарҷон. Ана нигоҳ. Нигоҳ. Ана, ана дидӣ любой намуд мемонӣ, телевизор, ҳамаи чӣ тамошо мекунӣ. Маъқул шид? Зурай. Ина бародарони азиз, и насиби янаи падар буд, рости и фарзанди ҳамин ба падар мешудай. Навист, ҳақиқатан дар Инстаграм омада навист. Ман гуфтам ира дар ту наметавам, барое ки як бор падара барнома кардагӣ будан, чизи ҳаққай ҳаққа гап задан. Ман гуфтам ки ака шуморо барнома кардагиян, пули ҳамон да барем бихарем. Кнопкаки? Мо рости ки ваъда хардем овардем, и хеле ҳамин чизакаш баланд, фаҳмида акаҷон, баланд хиш накард, ғариб мелеш мегуфта ба нороҳат не, чи хеле ашбу апушта кард. И чи хеле зурай? Яъне тахар мо нашид, мо аброна бурдум додум ака. Рости ки зурка бо гуфтан ки хайр бисёр бурда, мақсад як чанд шам ин чи. Ана баъд дӯстони азиз, ман дидам мерафтам ки ҳамин пул бирем харем, як каси дигарро гуфтем, рафтем ки туғрӣ нагирифт. Гуфтам бе ки насиби ҳами падари ҳами будай, ҳатто бо ма номероча намедонистам, инстаграм дар эфир кардам ки ҳамон бародар навист ки шумо мара дар назар дорем. Гуфтам ҳо, ина овардем, ба ҳамин падар супоридем. Иншааллоҳ ки анам бародаре ки рай Федератсияи Россия роҳӣ карда буд, хост ки дар анами падараш бишинад, ки мутаассифона нашид. Имрӯз соҳиби анами падар шид ки и дар боло шишт. Иншааллоҳ ки дар ҳаққи бародар дуо мекунем, Худованд ҷои падарша ҷаннат кунад ва ҳама вақт биҳишти Худованд насиби падари анам бародар боша ки чунин кори хайр карда, ҳамин чиза нафурӯхту гуфт бар аз барои Аллоҳ бутем. Бо метавонед ки бародар да занг бизанед, рақаму чанд акаҷон? 988 988 30 30 90 90 21 21. Занг бизанед бародаро, WhatsApp хиёл накунед ки ман ё аякам пул гирифтагим ё аи. Чизе ки аз барои Аллоҳ омад, мо фақат бандагон сабабгор будем, овардем мондем. Я ду, илоҳи омин. Эй наира, а аёдум наброя дӯстони азиз, имрӯз рӯзи мавлуди падари азизай. Ина 63 сола шид ки рӯзи мавлуди пайғамбарӣ 63 сола шид. Эй мошаллоҳ, ҳама каса дар ҳаққи бародар дуо мекунем, иншааллоҳ ки дуои шумо мустаҷоб мегардад. Худованд боз падара 63 солаҳои дигар умр бита. Омин. Аллоҳу акбар. А, илоҳи омин. Худо бори пои падармона шифо бита, бихеза раҳ бигарда, фир бигарда, хирсандӣ куна. Омин. Аллоҳу акбар. Гап нест, гап нест, ба ҷони дил. Ман хирсанд шидам, ба Худо қасам ки ҳарчи ҳамиро овардам, ҳамин додам ки беҳтарин шахсият буда. Дӯстони азиз, фақат дар ҳаққмон дуо кунед. Агар нафароне ки ҳамин хел чизо дошта бошанд, истифода бурдагӣ ҳам бошанд, биёрам бо ҳаст нафарое ки ниёзманданд. Дӯстони азиз, ҳама вақт мо сарҷам ҳамаи оиларо хирсанд карда метавонем, ҳама вақт мо бояд барои якдигар дастгирӣ кунем. Худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад то барномаи оянда. Хайр, ду амонате ки аз ҷониби мардуми ғариб ба мо омад, ба соҳибошон расид. Хоб дӯстони азиз. Ана и ай чанд хайна шид хел шида? Ин акаҷон, ин ай хурдсолӣ ҳам гап намезана. Ай хурдсолӣ 3 сол шуда ки дар рӯи бистари хоб. А раҳ мегашта хеле гап зани. Бистари хоб аст. Базур, базур раҳ мегашта. Бародаро сум рӯй кардам, муроҷиат кардам, бурдам тавбат ҳама ҷо бурдам, чанд ҷо мисол хай мисол як таи 15 000 сум дар тай ҷамъ кардам, балеса бурдам чанд ҷо бурдам, хай мисол як хелеш гуфт ки мақсад ин сум мақсад чи наша хеле гаш гуфт ки мақсад сум таласхуд нак мақсад ин бача мешава мара меги ки бача тай бача иншааллоҳ ай худо дуо мекунем соз мешавад. Дӯстони азиз, номерое ки бародарам гуфтам, як бор дигар гап зан. 988 30 90 21. Ҳамин номерода занг бизанед, касоне ки дастгирӣ кардан метавонед. Ба кадом хотир рӯз ман коди кардан намондам ки и амонатӣ буд ки ман биёрам тақсим кунам. Боз баъзе нафарҳо ҳар хел гап мегӯянд. Ба ҳамин хотир кунед ки хайр кардани бародар карта дорай, фақат занг бизад, рақамҳои картаро мега парту мешава акаҷон, туғрияй. Барое ки ин кор кори хайра не ки иншааллоҳ падар шифо меёбад. Худованд нигаҳбонтон бошад дӯстони азиз. меши шеф чӣ ном дошт? Акай Абдулло. Ин ҳамноми бачаи ма будай боку. Дар як хоҳарма мегӯй дар пӯшаки. И калескаш насиби анами додарчаи азиз будай бо болои ин ҳама нигоҳ кунед ки дар хона дута маёб, ду инвалид. И хай додарчаи калони мо чанд сола чеҷони? 15. 15 сола? 2006. И модарзодӣ ҳам хела? Аму кӯдакишонам хела. Иш чӣ? Ушамам аму кӯдаки. Шумо за шавҳартон ягон камбудӣ дошт? Хеш табор не ягон чиз? Не, бегуна буд. Ай московский буд, худо раҳматӣ буд. Шавҳари шумо бандагӣ кардаги, а? Ягон манзил надоштен шумо? Иҷам иҷоранишине, на? Ҳа. Метавонед ки рақамотонро гуфта дар зери видео монем, ягон нафар шояд ягон кӯмак кунад, ягон дастгирӣ кунад ё занг занад, аҳволшон пурсон шавад. Шит рақамошо мемонем. Ана дӯстони азиз, ма почоиро сахт кунам, ина бо ҷои почомонишам хушруа кайда. Мур ҳамун духтарак Кие ӯ? Мавлуда я духтараки моделерка. Ҳа, апай Мавлуда ёрдам мекунад шумода, ҳа? Духтараки ёш ки ҳастам, барои ҳавай хоҳару ба ҷои хоҳару. Квартира пулитонам ҳамон шахсия метавад? Ина дӯстони азиз, миннатдори худро ба апай Мавлуда мерасонам. Новобаста касе боша набоша, не ки кӯмакшонро ба ҳамин оила расондесанд. Хай як калеска дар кор будай, ҳамида ина худованд иншоалло ки насиби ҳамин додарча кард. Абдуллоҷон, эй ҳам таизо мекаша ки биё ку як бор бишин. Биё. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Як бор, э молодец. Дардо меояд ягон ҷош нест? Ана ку Рост наметавонам. Не, хеле шишнада. Метавонӣ қапида. Ку биқаб иҷара. Иҷара биқаб. Ана. Ина. Ана. И созай, майдаи хеле чи нест, аҷоиботай. Созай апаҷон, мақбул шид? Шабо мебурам ҳар шаб. Прогулкашон медронӣ. Аҷоиботай. Ягон ҷо ҳар ча як каляскада мебурдам, ҷанг мешидам. Ин мезада каша. Абдуллоҷон, э бачаҳо. Э, ита ин ноз мекарда. Раҳмат гӯ акаша охир. Раҳмат намегӯ Абдуллоҷон. Кане гӯ бачаам, раҳмат гӯ. Раҳмат намегӯй. Кане гӯ ябо. Хай ба дилаш гуфт. Муҳим ҳамин ки дӯстони азиз, ҳамин чиз насибаи ҳамин модари азиз будай. Номеротон чандай модарҷон? 919 919 919 87 87 67 67 Эй 69 будам. 69 75. Як бор дигар ҳастан. 919 67. Ҳамин номерое ки ман дар занг задагӣ, ҳамин номеро. Ҳозир ина як бор дигар ма праша ба ҳар яке шумо гап занам. Баъд тамом. Номери модарҷон, бародарони азиз 918 87 69 75. Дуруст аст додарҷон? Ту ҳам гап намезанӣ, ту ҳам изо кашдасӣ. Хай, исфгардон ина. Дӯстони азиз, худо нигаҳбонтон бошад. Ин чиз дар назди ҳамиё мемонад. Занг бизанед, аз аҳволи модар бохабар шавед. Чизе ки омад аз барои Аллоҳ омад. Мо дар ягон тангаи модар дар кор нест. Ин чиз овардагиан ки барои ҳамиё, фақат дар ҳаққи нафароне ки ҳамин чиз дар роҳи кардагиан ай Федератсияи Россия ва иш ай павороти аэропорт дар ҳақшон дуо кунед. Як дуо метиҳо чеҷон? Худованд баракат чун дия. Ҳазор раҳмати калон. Худо кадоме ҳамира дода, Худо баракатш дия. Худо ки ман берун намебинад, чанд қавай дабу хуб мешавад. Беҳтарин. Хайра, ин хел боша, паноҳатон ба Худо дӯстони азиз. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон.